Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Худованд нигаҳбони ҳар як кадими шумо бошад. Дӯстони меҳрубон, хоҳиш мекунам, ба диққат гӯш кунед. Падарон, модарон, бародароне, ки дар Москва ва Московская область қарор доред, дар мо се коргар дар корай. Якта шаурмапази, ки качество бомба, кори хуба битуна. Дуюмаш, ки якта нонпази хуб. Сеюмаш, ки якта продавецкаи дар магазини ҳалоли тоҷикоай. Нигаҳ кунед, дӯстони меҳрубон, барои чи якум шаурмапаз ини ҷои Ҷазирабод, яъне ки дӯстон, пеш биёд, инаи тандирш ҷои шаурма, яъне ки, дӯстони меҳрубон, барои чи мо як ҷои шаурма нотиёр видео кардем? Як шаурмапазе, ки ба стили худаш, ба вкуси худаш бидуна. Ойликаш ай 2500 бо шояд боло шава, ай 2500 шояд боло шава. Ҷои пас экран гап зан. Ҷои хобш айсои шумо мешава, ҷои хобот метиҳанд, хурду хӯрокат метиҳанд, бо 2500 болот метиҳанд. Як нафар дар корай кадмет, ки илтимос, сад илтимос, миллион бор прошу, кадмет ҳамин специалисти шаурмаи ҳамаи ҳамин як гӯшта брида битуни, ака, ман метунем, не, барое ки меёранад, се-чор рӯзе ки корид мерава, мегӯ: «Акаҷон, ина ин мангал шада, иҷамон гӯшт шада, иҷамон ҳамаша ба вкуси худ дуруст карда метунӣ?» Рӯзи коритам иншоалло платить мекунанд. Занг бизанед, биёед метрои Люблино, магазини Замзам ҳалол. Ҳозир ман ҷои нонпазиам нишон медиҳем, магазина нигаҳ кида накишмата, деҳқонӣ барамаш набараш хел хуб. Дӯстони меҳрубон, нигаҳ кунем, дар иҷа ҷои шаурма меоз, айбер нишон метиҳем. Ин иҷа шаурма, иҷа мардума ҷо метиҳ, иҷа ҷои нонпазишон. Хуб, дӯстони меҳрубон, бо ин магазинам худшам ҷои нонпазӣ уже дорад. Нигаҳ кунед, нонора мондагиян, ина нонора мондагиян. Дӯстони меҳрубон, хушрӯ оз мепазанд шу. Ина килчаҳои ачагӣ бинем, килчаҳои ачагӣ. Ина, дӯстони меҳрубон, магазин, магазини ҳалол, яъне ки мисле ки мисли ҳами, бародарони азиз, чӣ буд, Пятёрочкау Магнит ҳастай. Ман ҳами земзема карда будам, метрои Люблино ман реклама карда будам, бо рекламаш мекунам. Бародарони меҳрубон, бибинед, ки тамом ҳалол дида мешавад. Хоҳиш мекунам, видеоро паҳн кунед, то як модар, як падар, як акав додар соҳиби ҷои кор шавад, ҷои масалан нон ҳалол шавад, иншаалло. Фақат иҷа барои мардҳое дар инҷа кор меоянд, кор мекунанд, ҳамаё кор меоянд, яъне ки ҷои хоб метиҳанд. Шахсое ки агар ки дар иҷа чӣ намекунанд, занҳоро дар назар дорам, продавецке ки иҷа кор медоранд, иншоалло то 2000-а метиҳанш рӯзи корӣ, хурду хӯрокша метиҳанд, аммо чиша наметиҳанд, дӯстон, дар иҷа ҷои хобш наметиҳанд, барои барои занҳо надорад. А и бачаҳоша қатъиян бачаҳо ҳастанд, квартира қатъиян мо местанд. Ман магазини айберам бурмадам, бибинед, ки ина магазини Земзем ҳалал, ай панҷум выходи метрои Люблино, на метро даоҷа метрои Люблино мебуроед, дӯстон. Нами хел хушрӯ, хуб, полностью нами хел нишон метиҳад. Ами окошкае ки мебине, ҳами окошка шаурма фурӯхта мешавад, дӯстон. Ин аз ҳами треза шаурма фурӯхта мешавад. Метавонед, ки аз ҳамиҷа биёед. Ҳамо одаме ки шаурмапазай, одаме ки шаурмапазай, ҳамаи биёя, иншаалло. Ҳозир ман айдара намеояд, съёмка кардам, ҳамаи биёяд, ҳамиҷа кор кунад. Як духтар дар кора, ки ойликаш 2000, ду бародари дигар дар кора, ки мақсад то 3000-ия мегиранд, барое ки нонпазу чӣ бошанд, шаурмапази хуб. Ина ҷои шаурма, ина нав сварка шукадиян, ҳама тайёр. Меҳрубон, дар ин магазин нишон метиҳем, тамошо кунед ба диққат. Хуб, дӯстони азиз, нигаҳ кунед, ҳамиҷа ҷои гӯшти ҳалолам доранд, калбасаи ҳалолам доранд, яъне ки тамоми намуди мевагиву обҳои хуб дар ҳамин магазини Земзем дида мешавад. Дӯстон, хоҳиш мекунам, срочно занг бизанед, рақамҳо дар рӯи экран. Дар кадмет кор дар кора, биёед, кори ҳалол кунед. Хоҳиш ки документ дошта бошед, дӯстон, дар ҳамин магазини ҳалол кор карда мешавад. Худованд нигаҳдор, барори кор, дӯстон. Фақат барои Земзема, яъне ки ман ин видеое ки мондам, фақат барои кора. Земзема ай Замзам умра фарқ кунед, бо вай занг назанед, ки бигӯе: «Бародаро, и хел кор», яъне ки и барои кор аст, вай барои ҳаҷ. Хуб, худо нигаҳдор, барори кор. Бача, хати хутон хов мекунанд, хати хутон хов мекунанд, хурду хӯрокшо метиҳе, мақсад шароито гуфтиам, гапҳо ҳама бомба. Замзам бо гав мезанем. Нормально. Илтимос, кадми документ дори, специалисто занг бизанед, илтимос. Як хоҳар дар кора, ки то чанд сума ойлик метиҳӣ? 2000. Бачаакора то чанд метиҳӣ? Шаурмапаза чанд, нонпаза чанд? Короче, гам 10,000 боло ойликшам. Ман иҷа 2500 гуфтам, назани, ҳаварам накунӣ, ба иҷа бикушанам. 2500 шаурмапаза охе. 2500 шаурмапаз. Ӯ бародари нонпаза ши? 50 0-ш метиҳем, ҷои хобша метиҳем, хирди хӯрокша метиҳем, бо корша мебинем. Худо нигаҳдор, барои кор. Не, бача ҷавоб мегӯяд. Дӯстони азиз, диде, магазини Земзема ман реклама кардам барои коргар. Илтимос, давай и Замзам умра ҳай, ия бабай путать накунед. Бародарони меҳрубон, мо парвоз дорем рӯзи 9 числа. Се чор ҷо мондагиай. Илтимос, бо наге ки мо дер кардем, занг бизане. Барои ки ҳадда се бародар буданд, ки чӣ мушкиле шид, отказ карда, намедунам. Хулоса, се чор ҷои дигаи, рӯзи 9 парвоз ай. Визо уҷа бурмадаеста, иншоалло. Ҳаракат кунед, ки занг бизанед дар 1673. И фақат барои ҳаҷи умра ай. Ҳоз ман мебинам, хурду хӯрок, мақсад, бародаро съёмка кардан партан, дар ҳаҷ чӣ гап аст. Илтимос, касе ки ҳаҷи умра мере, 1673 занг бизанед. А ӯ Земзем умра барои се нафар кор кард, бавай ия бавай путать накунед. Земзем магазини ҳалол буд, ина и Замзам умраш, и ҳаҷи умра аст. Худо нигаҳдор, барори кор. Ака, ҳайронӣ, кай мерем ҳаҷ? Насиб, иншоалло, зимистон. Хуб, худованд нигаҳбон боша. Ассалому алайкум. Бародаро, занг бизанед, ҳаҷи умра се чор ҷои дигар, дер намоне. 1450 доллар, 1650 доллар. Ина гостиницаро мемонам, хурду хӯрока бибинед. Худо нигаҳдор, ба пеш.